ба дунболи фармони мобилизатсия ё басеҷи нирӯҳои мусаллаҳи Русия шумораи шаҳрвандони ин кишвар дар Тоҷикистон ба якбора афзоиш ёфтааст. дар ҳар тайёрае ки аз Русия ба шаҳрҳои Тоҷикистон меояд, шумораи зиёди шаҳрвандони Русия ба мушоҳида мерасанд, вале онҳо кӯшиш мекунанд ки дар навори дурбин наафтанд. дар меҳмонхонаҳои шаҳри Душанбе, ки аксари онҳо моҳҳо холӣ меистоданд, акнун барои ҳафтаҳои наздик ҷой нест. дар суҳбатҳои бидуни сабт ин меҳмонони Душанбе мегӯянд, ки дар пайи басеҷ ба артиши Русия кишвари худро тарк кардаанд. фирори онҳо ба Тоҷикистон нархи билетҳои ҳавопайморо то 10 баробар бештар кардааст. Билета 3 рӯз пеш гирифтам 8,500. Агар дастрош негирӣ қимат мегирӣ. То чанд ҳазор? 144,000 ҳамиша об. дар ин байн даҳҳо тоҷикистоние ки шаҳрвандии Федератсияи Русияро ҳам доранд, билетҳои парвози худро пас дода аз сафар ба Русия худдорӣ мекунанд. онҳо метарсанд, ки дар он ҷо ба хатари басеҷ ва фиристода шудан ба ҷанги Украина рӯбарӯ мешаванд. Абдулвоҳид Абдусатторов шаҳрванди Тоҷикистон барои парвоз ба Русия омодагӣ мегирифт. мегӯяд моҳе қабл аз Русия баргашта ва дар фикри он буд, ки баъд аз бозгашт шаҳрвандии Русияро бигирад. Небуд ҳақиқатан ки айс мерем гражданство мекунем, хай бо баргаштем айниятмон. вале сафари муҳоҷирони тоҷик ба Русия кам нашудааст. онҳое ки шаҳрванди Русия нестанд, бовар доранд, ки ба сафи артиши Русия ва ҷанг дар Украина ҷалб намешаванд. Не, чӣ да тарсем? Мо мақсад моро чақа намешан. Моро ҳеч чӣ намеган мақсад, кидоме гражданство дора. Мисол вайра чӣ мекунанд? Даъват мекунанд. Чӣ хеле ки химонда поиска метиҳанд ку, ва ёда ҳам хеле менависанд, номнавис мекунанд мисол. Номнавис мекунанд ки мисол баъдек чӣ? Хай аки намедонам дигаша насибу тақдир. 21 сентябри соли ҷорӣ Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, қонуни басеҷи шаҳрвандон ба артишро имзо кард. тибқи он шаҳрвандони то 45 сола барои хидмати низомӣ дар ҷанг дар Украина даъват карда мешаванд. ба муҳоҷирон низ гуфта мешавад, ки метавонанд дар ивази 1 соли хидмат дар Украин соҳиби паспорти русӣ шаванд.